Ташаккури зиёд, Салман бошед. Чӣ шумо дидед ки ман вазн бардоштам? خب نگونی عزیز این شو برنامه ورزشی خریدن است که باز منظور شما میگردونیم این نوبت در برنامه ورزشی کاپیتان آهنگساز تکمیلگر موسیقی کارگردان آواز پرودوسر اینچنین راهبری انسامبل دریای کمیته تلویزیون و رادیوی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان دارنده عنوان خدمت شایسته فرهاد ذکیر در برنامه ورزشی کاپیتان شرکت کردن. نگونی عزیز من алака шумо дидед ки оҳо алака дидед ки маро кӯмак кардан. Ин натиҷаи он аст ки Фарҳод Зикир ҷисмаш устувор аст, қавӣ аст, нерӯманд аст. мо тамринҳое ки дар пеш дорем 4 тамрини зинавазина дар барномаи ворзиши капитанро Фарҳод Зикир аз ӯҳдааш ба хубӣ мебарояд ва мо таъби шуморо болида мегардонем. шабакаи моро тарк накунед. тамринҳои ҷолиби барномаи ворзиши капитан моро дар пеш интизор аст. оҳангсоз, такмилгари мусиқӣ, коргардони овоз, продюсер, инчунин роҳбари ансамбли дарёи кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Фарҳод Зикир 8 январи соли 1980 дар шаҳри Душанбе дар оилаи зиёӣ таваллуд шудааст. аз синни 7-солагӣ ба санъат рӯ оварда баъди хатми мактаб ба донишгоҳи санъат ва фарҳанг ба номи Мирзо Турсунзода дохил шудааст. сипас консерваторияи миллиро хатм намудааст. Фарҳод соли 1998 фаъолиятро ба ҳайси такмилгари мусиқӣ, коргардон ва оҳангсоз шурӯъ кардааст. дорандаи унвони хизмати шоиста мебошад. мавсуф дар ҷумҳурӣ ва берун аз он чун оҳангсоз ва коргардони шинохта машҳур мебошад. ҳамзамон бо сарояндаҳои дохилӣ ва берун аз кишвар дар самти оҳангсозӣ ва такмили мусиқиву коргардонии овоз ҳамкорӣ зич дорад. оиладор, соҳиби 3 фарзанд. бинед аллакай ҳаракатҳои Фарҳод Зикир аллакай ҳаракат дорад ва омода аст барои тамринро гузаштан. мегӯяд пеш аз оне ки тамринро шурӯъ кунем баъдан ро каме гарм мекунем баъдан мегузорем ба тамрини аввали барномаи ворзиши капитан. шумо мароҳат метавонед ба болои ман ҳамин таҷҳизот бароед пеш аз оне ки мо оғоз кунем камкам суръатро баланд низ мекунем барои камтар мустаҳкам шуданаш. Фарҳод Зикир варзиш на танҳо барои варзишгарони ҳирфаӣ аст, яъне бахусус барои варзишгарон аст, балки варзиш барои тамоми инсонҳо аст. новобаста аз синну сол, новобаста аз касбу ҳунар метавонанд ба варзиш машғул шаванд ва бадани худро обутоб бидиҳанд. шумо дар ин маврид чӣ андеша доред? хуб ман як таҷрибаи худамро дорам ва албатта кор ки зиёд аст бо бисёр дар эҷодӣ машғул ҳастем. ман ҳис кардам ки сол ба сол хотирам бад шуда буд. баъд назди асабшинос рафтам ва ман дору тавсия додам. хуб ӯ доруро ман истеъмол кардам ва дар акран ба ман ёрдам кард. хеле хотирам хубтар шуд, қавитар шуд. баъд аз чанд вақт як дӯстам дар олмон ки зиндагӣ мекунад ва ҳам доктор аст, аз он пурсон кардам ки бо чӣ дорои хубтар аст ки аз мисол ӯ дорое ки ман истеъмол мекунам аз ин ҳам хубтар чӣ аст. албатта ки дорои ва ё дигар ном дорад ва таркиби ӯ дороро ба ӯ дӯстам фаҳмодам, гуфтам ва дар ҳайрат монд. гуфт ки Фарҳод, мо ин дороро мо аз синни 60-70 солае ки зиёд ҳастанд ба онҳо мо тавсия медиҳем. чаро шумо инро истифода мебаред? баъд гуфтам ки ба ман асабшинос ҳамин ба ман тавсия дод. бале. баъд гуфтам ки не, ин доро мумкин нест ба ман дода, набояд ки бояд истеъмол кунам. баъд ӯ дӯстам гуфт ки тавсия надод ки ман истеъмол кунам. баъд пурсон шуд чӣ кор кунам? баъд гуфтам варзиш. варзиш. дар ҳақиқат ман даворо ҳамаш парт гуфтам, дороро парт гуфтам ва омадам ба профит. ҳамин толор. бале. пас шумо ошно ҳастед аз бале, бале мисли ҷои худам бурем. варзиш бори дигар такрор мешавад. новобаста аз син сол ҳама табақа метавонанд машғул шаванд, бадани худро солим нигоҳ доранд. бахусус табақаи ҷавонон бояд ба дору ниёз пайдо накунанд. яъне пайваста онҳо син солашон новобаста масалан 20 сола ҳастанд, 40 сола ҳастанд, 30 сола ҳастанд.
бедуру оно чихеле шумо қайд кардед пайваста ба варзиш бояд машғул шавад. ҳар як лайбаи варзиши як дораи худашро дорад. ҳар як варзиш ҳар як варзиш, чунки агар бо штанги кор кардӣ ин баданро қавитар мекунад. Хуб гуфтани ҳастам ки дар ӯ давроне ки ҷавон будам, афсӯс як рӯзои сиёҳ буд дар ватани ман, дар давлати ман ҷанги шарвардӣ буд ва дар он вақт ягон қонуни қоидаи одамгарӣ риоя намешуд ва ҳар ҷавонмард бояд ки худашро нигоҳубин мекард. Ман ки санъаткор будам, бо асбоби скрипка менавохтам, рубо менавохтам, аммо пинҳонӣ аз устодону муаллимон мерафтам мактабҳои якҳарбои шарқӣ муҳорибаҳои танбатан, ҳам бокс, ҳам карате, ҳам дар турник мо мекашидем ки мо худмона муҳофизат карда батавонем. Хуб, хеле вақт гузашт, ободӣ шуд, албатта оромӣ шуд, сад шукр. ин ҳама шукуфоӣ аз он аст ки имрӯз давлати обо дорем, осуда дорем, яъне ҳама метавонанд озод омада ба ҳамин толобҳои барҳавое ки ҳастанд тамрин кунанд, то бадани худ такмил диҳанд, солим нигоҳ доранд. Акум бинандагони азиз, мо каме суҳбат кардем ва дар ҷараён баданро гарм кардем ва мегузарем ба тамрини аввали барномаи варзиши қавитан. ҳамроҳи мо Фарҳод Зикир қарор дорад аз хотир дар 3-4 тамрини ки мо дорем кариерадагии Фарҳод Зикирро мо месанҷем. Пас шабакаи моро тарк накунед. Хуб, акнун бадана гарм кардем. Ҳозир ан ҳамин таҷҳизое ки шумо мебинед якум тамрини барномаи варзиши қавитан аст. Бинандагони азиз, тамрине ки мо ҳозир пешниҳод кардем ба Фарҳод Зикир, ин махсусан барои эҷрои яъне ҳаракатҳои қафаси сина аст. Баъдан дуюм яъне тамрини зина ба зина мешавад, ба истилоҳи интенсивӣ мегӯянд. Баъд аз ине ки иҷро кардам мегузарам ба ҳамин гилеми варзишие ки ҳозир ман дар ин ҷо мепартоям. Онҳо бояд чӣ кор кунанд? Баъд аз ин таҷҳизот ба истилоҳи аҷман яъне дастқат иҷро мекунанд. Баъдан каме танаффус мекунем, мегузарем ба дигар тамрин. Хуб, шумо мода савол. Мо аз 30 кило сар мекунем ё аз 50 кило? аз 100 кило сар мекунем ба 5 кило. Биём баъд як моҳ дигар тамрин мекунам, баъд 100 кило мебарам. Розӣ ҳастед? То манам хеле шӯхиҳошон мо интизор набудем, лекин мо нафаҳмидем ки Фарҳод Зикир шӯх нист будааст. Аз симои ҷиддӣ ва аммо варзиш ҷои шӯхӣ нест. Чунки ҳар як вазни зиёдӣ метавонад ки мушакҳои баданро бале ба хотир пурсидам ки аз чӣ сар мекунем. ин ҷо як мураббии дигар пайдо шуд. Мо ду нафар мураббӣ. Мегӯяд азиз, ҳозир чӣ кор мекунанд? Ана ҳамин ҳолате ки мебинед, ман медонам худашон Фарҳод Зикиров аллакай огаҳ ҳастанд, медонанд. Ана ҳаминро ҳаракат мекунанд, масалан 12 маротиба ин сабука. Баъд аз он хеста муштҳоро гузошта 8 то 10 тои дигар дастқат иҷро мекунанд. Ин тамрини аввал аст. Ин ҷо каме ҳам бошад, устувории бадани Фарҳод Зикир муайян мегардад. Ман каме вазн илова мекунам. Ин хурдам бошад, тақрибан 10 килограмм аст бинандагони азиз. ин яъне сабук аст дар маҷмӯъ 20 кило барои аввал. дар даври аввал. аввал. Бале, дар маҷмӯъ масалан мо 100 кило мегузорем. Худашон 20 кило мегӯянд, лекин мо 100 кило мегузорем. Шумо омода ҳастед? Омода ҳастам. Марҳамат, мегузарем. Шурӯъ мекунем. Хуб. Чанд гуфтем? 10 то. 10 та. Бале. Бале. 1 2 3 аҳсан. Шур. Бисёр ҳирфаӣ иҷро мекунанд. Ҳатто тарзи нафаскашиашон низ бисёр хуб аст. Бале. ҳозир ин саволро ман медиҳам, шояд худашон дарк кардан, баъдан ҷавоб медиҳам ки чӣ гуна нафас бояд кашид ва ба куҷо. Бале, фикр мекунам 10 то шуд. 12 то зиёдтар. Мегузарем ба дастқат, муштҳоро гузошта. Бале, зиёдтар бошад. Фарҳод Зикир, бинандагони азиз, оҳангсоз, такмилгари мусиқӣ, коргардони овоз, продюсер, роҳбари ансамбли Дарё. Санҷиш сури баданашро ба мо нишон дода истодааст. Бале, мегӯям бааст. Хуб, маълум аст ки хеле чизи тамрин накардам. Не, як бисёр олӣ барои ба кадом хотир. Одатан мо ба зал ворид мешавем. Ман махсусан ба иштирокчиён, яъне
тарзи нафаскашӣ ва техникаи анамон иҷрои таҷҳизотое ки ҳаст бисёр диққат медиҳам. баъзеҳо масалан худашон иҷро мекунанд, ман номбар намекунам, ба хатогӣ роҳ медиҳам. аммо дар аввал шумо ҳозир вақте ки иҷро кардед техникаи бисёр олӣ нишон додед ва тарзи нафаскашиатон бисёр хуб буд. ман аз синни 8 солагӣ ба варзишгоҳ меомадам, тамрин мекардам ва аз 8 солагӣ фикр мекунам соли 88-89 аллакай тамрин мекардам. тамрине ки иҷро кардед оз як маротиба дигар мо вазн зам мекунем, илова мекунем, баъдан мегузорем ба тамрини дуюм. як савол дорам дур ба ҳамин наҳои шумо пайвастагии ҳамин ҳунари худатон таваниро бо варзиш чӣ гуна мебинед? Чӣ гуна баҳо медиҳед? Чӣ гуна пайваст ҳастанд, тавъам ҳастанд? Масалан оҳанг дар вақти оҳангсозиятон, дар вақти корнамоиятон масалан бо варзиш чӣ гуна пайвастагӣ дорад? хуб ачи гуфтани ҳастам ки агар бадан худи саломатӣ агар хуб бошад ҳама кор карда мешавад. ҳама кор карда мешавад. бале Масалан кадом навъи варзиш бештар ба шумо писанд аст? хуб бештар масалан так футбол ино маъмул ҳастанд, ҳама медонанд. хуб як аз беҳтарин чиз худи вай будааст, велотренажер велотренажер хеле ба ман писанд аст ва фикр таҷҳизоти мекунам велосипедронӣ ба ҳамин мардон тавсия медиҳед? тавсия медиҳам. Масалан хӯрдани қурутоб шакароб ба шумо писанд аст? хуб бале одатан имрӯз варзишгарон бисёр бештар қурутоб шакароб истифода мебаранд, бале мустаҳкам мешаванд. не мустаҳкам мешавад мустаҳкам мешавад. хуб шикам мустаҳкам мешавад, зиёдтар мешавад. Чӣ масалан хӯрокҳоро шумо тавсия дода метавонед ки масалан имрӯз ҳастанд нафароне ки режими хӯрокҳояшон нодуруст аст? хуб ман як аз барномаи шуморо тамошо карда будам, бисёр пешниҳодҳо буданд, аммо ман гуфтани ҳастам ки об пайваста об ҳама вақт об дар вақте ки субҳи содиқ вақте хестен балки як қариб 200 миллиграмм оби гарм хӯрдан кунед. ин ҳатман пеш аз хӯрок бояд ки ҳама вақт обро истеъмол кунед. шумо об гуфтед, мо ногуфта намонад ки об низ дорем. хуб аз ҳамин хотир мо ба шумо пешниҳод мекунем обро. ман худам дар ҷои кор сиёмаро истифода мебарам. ба чӣ хотир? ба он хотир ки ин аз пиряхҳо аст. бале русо мегӯянд ки талай вода. боз маълумот на бештар пайдо. талай вода ба он маъно ки вақте ки пирях об мешавад бо нури офтоб, якҷо мешавад. бо нури офтоб об шуда аз чанд алафҳо чанд гиёҳҳои хуб мегузарад ба санго зада ва ин оби зинда, яъне ба русӣ живая вода мегӯянд. ӯ обое ки родниковая яъне чашма, ӯ мо намедонем ки аз кадом аз куҷо мегузарад. Сарчашмаашон куҷо аст? бале мо намедонем ки аз кадом элементҳои химиявӣ мегузарад. ӯро бояд ки ҳамаша бояд ки дар санҷиш бароранд, бибинанд ки чӣ фоида мекунанд, чӣ фоида намекунанд. ва бештари мардуми деҳот оби чашма гуфта, хуна гуфта, сар гуфта истеъмол мекунанд, аммо таркиби он ҳеҷ када намедонанд. барои дар ҷои кор ман сиёмаро истифода мекунам. шумо духтур истифодаед? зиндагии худашам маҷбур мекард ки духтур шавед. духтур ташаккури зиёд. шахси универсалӣ дар назди мо қарор дорам. ягони азиз ҳамроҳи абдурабӣ аллакай ду универсал якҷо шуд. ду мураббӣ ман фикр мекунам ки баромад ҷолиб хоҳад гузашт. аллакай акнун мегузорем ба даври дуюми анахмин тамрин, чунки мо бояд вазн зам кунем ку илова кунем. Масалан то 100 килограмм ҳозир ман як бур агар 100 килограмм зам кунам мумкин нест, яки мо зам мекунем. мушакко медарад. марҳамат гузарем. шумо ҳозир мо вазнро илова мекунем. ягони азиз акнун суҳбат кардем, каме лаҳзаҳои хотирмона ёдовар шудем. аз ҳамин хотир мегузорем ба даври дуюми тамрини аввали баромаи Верчиқавитан боз як маротиба дигар Фарҳод Зикир, яъне 100 кило намондему, каме камтар кардем. аз ҳамин хотир марҳамат. шумо 8-9 то иҷро мекунед. ба ман агар вақте як ду моҳ вақтеги оҳиста ба 100 кило ду моҳ вақте агар 200 кило мемонем. марҳамат, меравем. бале ман бисёр шод шудам ки ҳам техникаи хуб доранд дар ҳақиқат, ҳам нафаскашиашон бисёр хуб аст. аҳамият диҳед. аз ҳама лаҳзаи нозук ин нафаскашӣ аст ки дар ҷараёни тамрин бояд варзишгар ки нафаре ки ворид мешавад ба толор бояд донад ки чӣ гуна бояд нафас кашад. бале аҷибани бисёр нафарон медонам ки аз вақте ки нафаскаширо нодуруст мекарданд ва
зарар ба сабабати ба омада албатта. барое ки чаро оксиген чаро мо нафас мекашем барое ки вақте ки мо кор мекунем бадан гарм мешавад ва талаб мекунад ки бисёр ҳаво бошад вақте ки ҳамин ҳаворо ки мо дуруст истифода бурдатонем дар ҳамаи капилярҳо бояд ки ҳаво бошад албатта ки нодуруст шаваду ҳамин пеши қафо ки нодуруст кунем ин мушакҳо метавонад ё чанд заррачаҳо шояд ки нобуд шавад шояд нафаскашӣ танг шавад. Акнун дар тамрини дастқади мо нафаскашӣ бояд бештар мешавад. Мебинем. Марамат. Шумо мода ҳастед? хуб 10 то дигар. 10 то дигар дастқад ё 5 то. Марамат. Меравем. Я аса. Се ягон аз бургари дувар мешавем. Барома мо бо номи Кавитан яъне машҳур аст. ҳама медонанд ки Кавитан аз ҳамин хотир танҳо инҷо қави иродаҳо даъват мешаванд. Бургардувар мешавем роҳбари ансамбли Дарё Фарҳод Зикир фикр мекунам бас аст. Акнун бо ҳамин таҷҳизот рост истода пешақиб як чанд шумор болои гирим ва истода иҷро мекунем. бурда оварда иҷро мекунем. Ягон мушкил нест. Мебарем. Бале. 6 5 7 4 8 3 фикр мекунам бас аст. Асан. Чӣ гуна худатонро ҳис мекунед? хуб маълум аст ки ҳаракати хун фикрам бисёр сода буд, оддӣ будан ҳозир тамринҳо. хуб барои аввал сода будан. Мо фикр мекунем ки ҳозир як ҳамун сухане ки мо гуфтем 100 кило не ҳад якал 99 кило зам кунем. Саломат бошед. Хуб, бинандагони азиз, акнун тамрини аввали барномаи Варзиши Қавитанро мо ба анҷом расонем. Мегузорем баъд тамрини навбатӣ барномаи Варзиши Қавитан. Шабакаи моро тарк накунед. Бо мо бошед. Анамин барои мо зарур аст, анамин ҳаракат. Як зарба рафт. Чаро дар оғози барномаи шумо анамин ҳаракатҳоро иҷро накардед? Масалан, зарба задидам хел аз бас ки шумо энержиятон хеле зиёд аст, ин дар ман хеле таъсир кард. Не, инҷо энержии шумо бисёртар аст. Чунки ҳаракати шумо агар аҳамият дода бошед, ягон бо худтар медонанд, аз ман тезтар аст. Дар роҳгардӣ ҳам, дар ҳаракатам. Гуфтагиам ки одами нодон худашро тариф мекунад, дора аст бошад. бисёр зирак ҳастанд Фарҳод Зикир дар баробари ҳунарманд асил буданашон боз ҳам як паҳлӯҳои масалан шӯхию баъзе амалҳоро бисёр хуб дарк мекунанд. Ташаккури зиёд ба шумо. Ҳозир дуюми барномаи Варзиши Қавитан шурӯъ мегардад. Акнун мо чӣ кор мекунем? Бори дигар таъкид мекунем ки боз ҳамин ин тамрине ки акнун мо иҷро мекунем, бинандагони азиз, маъбуду шуд, осон нест. ҷиддӣ аст, дар назар бисёр оддӣ метобад, лекин пойҳоро бардоштан ва ба самти боло ҳаракат кардан бисёр душвор аст, бахусус барои нафароне ки вазни зиёдатӣ доранд. Аз ҳамин хотир баъди анамун тамрин Фарҳод Зикир метавонад пояшро каме бардорад ё метавонад то ба охир баъдан сеюм маротиба пойҳоро карем фароғ карда метавонад дастҳоро анамхел ба якдигар часпонад ё ин ки ба пушти сар ё ба самти пеш гузорад, ба зунуқат 10 маротиба ё 15 маротиба иҷро кунад. Ҳамаи ҳамин амалҳо барои бахусус бартараф кардани чарбуҳои зиёдатии шикам аст. Бо диққат бошед. Фарҳод Зикир дуюм тамрини барномаи Варзиши Қавитанро усурона иҷро мекунад. хуб, ман чӣ ҳастам ки мо ин таҷҳиёти варзиша мо ном гузоштагӣ. ин номаш антиқуртоб. Азиз, дар аввалин маротиба таҷҳизотро Фарҳод Зикир чӣ ном гузошт? Антиқуртоб. чунки вақте ки қуртоб бисёр мехӯрад дар хамирӣ аст, ҳам роған аст, шикам васеъ мешавад. Бале, гуфтанӣ ҳастам ки бо ин усул чарбҳои зиёдатӣ бартараф мешавад. Ташаккур. Як лаҳза кӯтоҳ баъд шурӯъ мекунем. Шумо роҳбар ҳастед. Бале. ба фикри шумо роҳбар бояд чӣ гуна бошад? хуб, масалан шумо қомати расо доред, қадди баланд доред, масалан мушакҳоятон дар ҷояшад. ягон чӣ намешавад. дахл надорад. як чиз гуфтанӣ ҳаст ки аввал бояд роҳбар бояд ки ростқавл бошад. Ташаккур. роҳбар бояд ки ғамхори коргарон бошад ва бояд ки шароити кориро бояд муҳайё кунад. чунки аз шароит вобаста аст ки натиҷаи кор ва худи
عصبانی خود کارگران Нормально. شرایط و گفتار خوب غمخوری ورزشکاری اصیل باشد. در آخر باز ورزشکار باشد. خوب یک جمله با جواب خوب معلوم است که ورزشکار هستید. تشکر زیاد مرحمت حرکت میکنیم. اکنون با دقت باشید نگون عزیز فراد ذکر اجرا میکنند میرویم 5 و 6 مرتبه اگر امکان باشد تو 9-10 مرتبه حد نهایی بله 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 ها بله 8 9 10 آسان اکنون турник вазнро дастурро мегузорем ва фикрам қадди шумо хеле баланд аст ки паридан ба نیاز зарури داره бинандагони аз ҷодувор мешаванд бисёр тамрини душвор аст бисёр мушкил аст на ҳар фард иҷро карда метавонад аммо иҷро кардан дар кор ҳаракат кардан дар кор бале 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 бас аз фикр мекунам маромад ба зонуқат приседания ба истилоҳ ман фаҳмидам дар кардам масалан шумо метавонед 15 то иҷро кунед зонуқат бале як то бо охир шарт нест анам кардам 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 итои дига 15 бас аз фикр мекунам хеле худотонест мекунем ташаккур медонед сирия дар ҳамин ҳаракат дар чӣ буд бовар кунед ҳаракат ман вақте тамринҳоро ҷобаҷо кардам тамрин душвор гузоштам чунки медонистам ки фарод зикир аз удаш меборад ва зам худер ана ҳамин тамрине ки ҳозир ин бешак шубҳа аст шӯхӣ нест дар ана ҳамин таҷҳизот дастро гузошта пойро бардошта ва боз мисли турник дастро гузошта пойро ба баланд бардошта зонуқа иҷро кардан ин ҳам кори дилро چرا چرا بلکه در واقع همین بدن کار میکنه ҳаракат мекунад ҳамаи мушакҳо бале ҳозир шумо нафасатонро руст мекунед чунки як бор дигар мо иҷро мекунем баъдан мегузорем баъд тамрини сеюм баромебарад шифафтани ҷамъбастии барнома яъне тамринҳо аз кроссфит мешаванд аз ҳамун сохтори варзише ки ба шумо бисёр писанд аст яъне тамринҳои сода бисёре фикр мекунанд аммо мураккаб аст аммо мураккаб аст шумо роҳбари гурӯҳи яъне ансамбли дарё ҳастед ман хуб медонам яъне оҳангҳои шуморо бештар гӯш кардам ва як далели қотъи ин аст ки бештари оҳангҳои ҳамин ансамбли дарё дар маъракаҳои чорагиҳои фарҳангии давлатӣ яъне истифода мешаванд ҷалб мекунанд ин бисёр боместовор аст на ҳар масалан суруду оҳангҳо қабул мешаванд мақбул ҳастанд аз ҳамин хотир манзури ман чӣ буд ки боз як хислати дигари шумо хислати меҳманпарастӣ ватандӯстӣ бисёр қавӣ доред яъне ба ҳисоби патриот ҳастед назаран бисёриҳо клип масалан сабт мекунанд дар дигар ҷойҳо мераванд дигар либосҳоро масалан тарғиб мекунанд анъанаҳо дигар шумо бахусус ман аз солҳои пеш аҳамият медиҳам дар самти як клип ё ин ки дар тоҳу ба ҳол вақте як клип сабт мекунед бо тавъамиро бо либосҳои миллию сурудҳои миллӣ бисёр якҷо мекунед масалан мисоли зинда суруди ки оҳанги шумо буд устод ҷовидон нигина монхо дар рӯзагӣ хонда буданд тоҷикистон дӯр ба тоҷикистон буд ҳам либос бисёр монанд буд либоси миллӣ буд ва ҳам оҳанг ҳеҷ гуфтани ҳастам ки мо одами санъаткор дар хориҷи кишвар бисёр сафар кардаги будем сафар мекунанд ва 10-15 сол пеш мо орзу мекардам ки тоҷикистони ман мисли ҳам давлате ки пешрафтааст олмон франсия дубай мисли давлатҳо хеле зебо бошад ва сад шукрона мегӯям ки балкай мисли ҳамон аст барои ки душанбе ҳамчун гулистон шудааст шаҳри зебо аст ҳатто дигар хуб анаки чи гуфтани ҳастам ки мо бояд ки инро эҳтиёт кунем барои эҳтиёт кардан мо бояд ки аввал бояд мо муттаҳид бошем чӣ муттаҳид мекунад
من فکر میکنم سرود суруд оҳанг سرود آهنگ همه مردم متحد میکنن بود که یک جای باشیم و همین زیبایی رو همین امنیت رو همین خونه که ما وطن با خونه میگیم برای چی خونه برای که شما اهمیت دارین که برای خونه تو عبور شدن شما چیکار میکنین شما مبلغ صرف میکنین که تمرین کنین خوب که زیبا باشه خوب وطن خونه است ватан бояд ҳамин ки بله با ما اما انا سوال چقدر ما مبلغ صرف کنیم که خونه کلاممون یعنی وطنمون آباد شود انا چی گفتن این است که وقتی که تمرین میکنین و یک کودک مایده مثال یک مثال اونجا شکند و راز کشش چی میشه البته قаҳрнок ғазабнок همین است وطن وقتی که یک از گل از میشکند گل میکند و درخت میشکند کو من خیلی یک کمک غضب میشم آدمگون میشم چون که با چی زحمت ها قضیه این ساخته است با چی خراجات ها ما بیشتر مردم ما درد نمیکنن و من سالهای طول دراز من آرزو میکردم که وقتی من مثل یمود اروپا باشه برای من قدرش میکردم و بیشتر آهنگایی که من ایجاد میکنم این متحد کردن ملت خودم باز یه وقت در دوبای زندگی میکردم و چند مردم ما تاجیکای ما رفته لباسی عربی پوشیده فخر میکردن صورت میگرفتن فخر میکردن میگشتن برای من یک سخت برسید و خیلی غضب برای من نانگوار بود برای من تا حاضر من یگان بار لباسی عربی نپوشیدم و بعضی نفرها هست که در رسی رفته لباسای کافکازی میپوشد و او را تقدیم میکردن برای من یک نفرت انگیز است و ما سرود ایجاد کردیم که متای مهر نام دارد матои бале матои меҳр матои меҳр манзури ман анам буд бале ана дигар сору буд ки шумо гуфтед решапайванди тоҷикистон решапайванди тоҷикистони манам ки бале ба чӣ хотир ки ман дили пур хатима метавонам ки бадахшон рафта дали ягон кас тахта кард як об ном метиҳанд боварӣ дорам ки дар шаҳртӯзам боварӣ дорам дар конибудомам барои чӣ барои ки мо решапайванди тоҷикистонем асан мо решапайвандем анамин ҳисси ватандӯстӣ ҳисси миҳанпарварӣ аллакай инъикос гардид маълум гардид ки ғурури фарозикир чӣ гуна аст хотиррасон мешавем аллакай дуи мартаба иҷро кардааст истодаам тамринро бори дигар хотиррасон мешавем танҳо ин тамрин барои шикам буд бартараф кардани шарбоизодати шикам антиқуртоб анонси барномаро антиқуртоб мегузорем ду мешавад се бале чорто ки дигарон муз бинанд шаш бале ҳафт бале ҳашт пас аз фикр мекунам зонуқат каме нафасро руст мекунем бале кӯшиш мекунем ки куни поча ба замин расад бале то бохир шидан зарурат надорад бас асан асан лекин ман медонам Фарод Зикир варзишгар ҳастанд худашон дар ин ҷо тамрин кардаастанд лекин новобаста аз оне ки тамрин мекунанд лекин субҳи содиқ даяр пагу аз хоб хестанд пӯҳё каме ташвиш медиҳанд Фарод Зикирро хоб пас аст чӣ худатонест нафас руст мекунем каме нафас бале ин ҳатто ба ҳолати бемадорӣ бурда мерасонад яъне дил тапиш зиёдтар мешавад пойҳо масалан часпиш яъне кашишҳо тарангтар мешавад аз ҳамин хотир мо тамринҳои мо ба охир расонидем шумо нафасотонро руст мекунед ягони азиз тамринҳои ҷолиб моро дар пеш интизор аст аз ҳамин хотир мегузарем баъд тамрини сеюм бо мо бошед хуб нагони азиз акнун тамрини сеюми барномаи Варзиши қавитанро мо шурӯъ мекунем ман хоҳиш мекунам Фароз Зикирро ки бештар ан ҳамун
шӯхиҳо хотираҳои дар гузашта мондагиро каме каме ба ёд биёранд ва таби моро боз ҳам болида ва шодтар бигардонанд. Аз ҳамин хотир тамрини сеюм, тамрини охирони барои варзиши қавитан чӣ аст? ҳозир боз ана ҳамун гилемҳои варзиширо мо мегирем. Гилемҳои варзиширо мо мегирем. Яъне ба сӯи якдигар мегузорем. Ана ҳамин гуна. Ин тамрини охирони мо ба гуфти Фарҳод Зикир, яъне сохтори варзиши кроссфит. Кроссфит намуди варзише аст ки инҷо таҷҳизот, яъне оҳане ки масалан дар он қисмати зал мо иҷро кардем лозим намешавад. Инҷо мо метавонем худ баъзе ҳаракат ва амалҳои варзишӣ ҳастанд ки бетаҷҳизот иҷро мешаванд иҷро кунем. Масалан бо тӯб, бо дастон, бо дастқат, ҷаҳидан, паридан, ҳаракат кардан. Ана ҳамин ҳаракатҳои системавӣ мегӯянд, яъне кроссфит аст. ҳозир мо чӣ кор мекунем? Абдуллаҳ як чиз ҳастам ки як гуфтем ки як аз намудҳои варзиш мураккабтарин ҳисоб мешавад. мо хубтараш мешавад ки ман ина барорам. Ба чӣ хотир? Инҷа чӣ гапе аст? Хуб. Бале, беҳтарин. бисёр пас маълум мешавад ки ба варзиш бисёр майл доранд. Фарҳод Зикир бисёр меписанданд. Бештар кроссфитро акнун мо ҳам тамрини охиро кроссфитро мегирем. Чӣ кор мекунем ҳозир? 10 то аввал бёрп иҷро мекунем. 10 то бёрп иҷро мекунем. Баъдан вақте ки бёрпиро масалан мо барои чӣ муштҳоро бештар мондан лозим? Чунки вақте ки панҷои дастро мемонӣ, бандҳои даст осеб мебинанд бештар. Агар имкон бошад хай мушт меборем. Ман бёрпиро медонед чӣ гуна иҷро мекунам? Бёрпиро бештар дастқат мекунам, баъдан ба боло парвоз мекунам. Чунки аҷмани ҳам кӯмак мерасонад. Лекин бештар нафарҳо мисли ба исло адброс мегӯянд, ин гуна иҷро мекунанд. Ин се намуд мешавад бёрпи. Аз ҳама як чиз ҳастам. Он нафаре ки якум нафар ки дар як саркар 50 кунад 100 сомон туфа. Касе ки 50 шумо мухлисонро дар назар доред. Касе якум нафар ки 50 метр кунад 100 кунад ҳамин якум одам 100 сомон. Бинандагони азиз, дар нашри навбатӣ барномаи варзиши қавитан аввалин маротиба мухлисон даъват мешавад. Кадом мухлисе ки бештар агар 100 то бёрп иҷро кунад 50 то 100 хеле мушкил аст. Бештар аст. Хайна агар 50 то бёрп иҷро кунад, Фарҳод Зикиров 100 сомонӣ чӣ кор мекунад? Азбас ки ман дар системаи фарҳанг ҳастам, касе фарҳангӣ бошад. Фарҳанги агар то 50 то 100 кунаду ба ман телефони ман равон кунад, 100 сомон туфа мешавад. Акнун баъди Фарҳод Зикир мо интизор мешавем санъаткореро ки 50 то бёрп иҷро мекунад ва рекорди навбатиро мегузорад. Фарҳод Зикиров 49 то иҷро кардан. Аз ҳамин хотир ҳушёр бошед. Мо интизор мешавед аз ансамбли Дарё. Акнун бёрпи 10 то иҷро мекунем. Баъд аз оне ки бёрпиро мо иҷро кардем, аз ҷои бархоста ман ба самти ақиб рафта тӯпро ба шумо ҳаво медиҳам ва шумо низ мисли ман пресс иҷро мекунед, тӯпро ба ҳаво иҷро метавонед. Мо 5 маротиба ҳамин гуна иҷро мекунем. 1 2 3 меравем. Меравем. Мода 1 2 3 рафтем. Аҷмани хоп 2 асан бале 3 бале 4 5 6 7 бале 8 9 якто дигар да меравем. Мудастед самти ақиб бале бардоштем бале тестар бале тестар бале бисёр оли. Аллакай як тамрини дигар бас аст.
Что ли смекнет как? Там бад искался. Барычи. Это вроде интернет. Гуфтани ҳастам ки биёфия мушкил дорам ки ҳаме Узунҳои бадан ҳаракат мекунад. ҳаракат мекунад, вале мушкил аст. Бинагони азиз, ин ягона барномае аст ки мо танҳо сабқати санҷиши устуни бадани чеҳраи Шимхои ҷумҳуриро инъикос менамоем ва месанҷем. Аз ҳамин хотир дар барномаи мо ширкат доштанд Фарҳод Зикир, оҳангсоз, коргардони овоз, такмилгари мусиқӣ, продюсер, инчунин роҳбари ансамбли дарёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. бори дигар Фарҳод Зикиров, ташаккури зиёд ки таклифи моро пазируфтед ва дар ҳамин шоу барномаи қавитан ширкат варзидед. Имкон бошад каме аз ҷои бармехезем. Мо чун анъана тӯҳфаи хоксоро надорем барои иштирокчиёни барнома. ин ҳам бошад тӯҳфа аз марказҳои савдои ёвар аст ки мо ба шумо тақдим мекунем. Ташаккури зиёд ба марказҳои савдои ёвар ки тӯли 1 сол мешавад моро дастгирӣ мекунанд бо ҳамин тӯҳфаҳояшон, боз ба варзигарони мо дастгирӣ мекунанд ва таби моро баланду рӯҳи моро борида мегардонанд. ин барномаи варзиши қавитан буд, шоу барнома буд ки манзури шумо гардонидем ва инак барномаро ба охир мерасонем. ба шумо танҳо саломатӣ, нерӯмандӣ, хонаи обод ва сарфарозиро таманно дорем. Саломату саодатманд бошед. То барномаи дигари шоу барномаи варзиши қавитан.